салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯзам мехостам оиди дороҳои гарманалӣ, чӣ хеле ки дар худамон бисёри занҳо мегӯянд дороҳои рахамакӣ ба монанди Регулон, Джес плюс, Клайра ва дигарҳо ба шумо каме маълумот диҳам. чун ҳар вақта барои дастгирӣ ва пешрафти телеграм-канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед, ман ссилкаашро дар зери ҳамин навор мегузорам. аз рӯи комментарияҳое ки дар зери ҳар як навор мебинам, бисёри занҳо намедонанд ки мақсади асосии дороҳои гарманалӣ дар чист ва барои чӣ духтур ҳамон дороҳои гарманалиро тавсия медиҳад барои истифода бурдан. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, дороҳои гарманалӣ бениҳоят зиёд ҳастанд ва ҳар яки он вазифаи муайянро иҷро мекунад. масалан, барои ҳар як узв дороҳои гарманалии махсус вуҷуд дорад. барои ғадди супаршакл дороҳои гарманалии худаш ҳаст, барои мардон дороҳои гарманалии худ ва барои занҳо маҳз барои барқарор кардани цикли бенамозӣ, барои барқарор кардани кори гормонҳо дороҳои гарманалии махсус аст. бисёриҳо онро ҳамчун дороҳои рақамакӣ ном мебаранд. навори имрӯзаи мо фақат оиди дороҳои гарманалии рақамакӣ мешавад. вазифаи асосии чунин дороҳои гарманалӣ дар чӣ аст, ба кадом мақсад онро тавсия медиҳанд ва дар организми зан чӣ гуна вазифаро иҷро мекунад. сабаби якум ва аз ҳама асосии тавсияи дороҳои гарманалӣ ин ҳомиладор нашудан аст. яъне ҳангоме ки зан дороҳои гарманалӣ истифода мебарад, чӣ қадаре ки онро истифода мебарад, дар ин муддат наметавонад ки ҳомиладор шавад. барои чӣ вақти истифодаи дороҳои гарманалӣ зан наметавонад ҳомиладор шавад? барои оне ки дар таркиби дороҳо гормонҳои занонаи махсус вуҷуд доранд ки намегузорад фолликулаҳои шумо калон шавад, яъне овулясия пайдо намешавад. фолликулаҳо дар ҳолати хобӣ қарор доранд. гормонҳои зарурие ки барои организми шумо дар кор аст, шумо тавассути дороҳо онро мегиред ва организми шумо онҳоро ҳосил намекунад. аз ҳамин сабаб занҳое пурсон мешаванд ки дороҳо истифода мебаранд ба монанди Фемастон, Регулон, Джес плюс оё ҳомиладор мешаванд ё не? ҷавоб чунин аст: не. дар вақти истифодаи ҳамин дороҳо шумо умуман наметавонед ки ҳомиладор шавед, ба шарте ки агар шумо ҳама рӯза онро истифода баред. ҳаст ҳолатҳое ки зан фаромӯш мекунад як ё ду рӯз дороҳои гарманалиро истифода намебарад. аллакай дар ин муддат шанси ҳомиладоршавӣ бениҳоят зиёд мешавад ва зан метавонад ки дар ҳамон ду рӯзе ки истифода набурд дороҳоро ҳомиладор шавад. сабаби дуюми тавсия додани дороҳои гарманалӣ ин хунравӣ аз ҳад зиёд дар зан. яъне ҳангоме ки зан гиперплазия эндометрия дорад ё ин ки миёма дорад ё ин ки полип дорад, дар онҳо албатта хунравӣ бениҳоят зиёд дида мешавад ва барои оне ки хунравиро камтар кунанд, тавсия медиҳанд дороҳои гарманалӣ. аз сабаби оне ки дар таркибаш гормонҳо дорад, аллакай дар боло қайд карда будам, метавонад ки хунравиро камтар кунад ё ин ки манъ кунад, ҳолати занро беҳтар кунад. ё ин ки ҳангоме ки дар зан аденомиоз, эндометриоидни кистаҳои фолликулярӣ дида мешавад, метавонанд тавсия диҳанд дороҳои гарманалӣ. чунки ҳангоми истифодаи дороҳои гарманалӣ метавонад ки андозаи кистаҳо, ҳам эндометриоидни кисти, ҳам фолликулярни кисти андозаашон хурд шавад. сабаби чорум ин ҳангоме ки зан дар ҳолати климакс қарор дорад, яъне бенамозиаш аллакай қатъ шудааст. бисёриҳо медонанд ки вақте ки дар зан климакс дида мешавад, ҳолати зан бадтар мешавад. дар зан метавонад дарди сар пайдо шавад, фишораш баланд мешавад, фарбеҳ мешавад, нишонаҳои гарму хунук шудан пайдо мешавад. аз ҳамин сабаб дар чунин занҳо дороҳои гарманалӣ тавсия медиҳанд ки беҳтар шавад ҳолати онҳо. инчунин ҳангоме ки дар зан бенамозии номунтазам дида мешавад, яъне нарушени менструального цикла дида мешавад, задержка дида мешавад ва сабаби асосияш муайян карда нашудааст, барои барқарор кардани бенамозӣ метавонанд ки чунин дороҳоро тавсия диҳанд. сабаби дигар, ҳангоме ки дар зан гипоплазияи бачадон, яъне бачадони хурд дида мешавад, дар худамон мегӯянд детская матка ё ин ки тонки эндометрий дида мешавад, метавонанд тавсия диҳанд дороҳои гарманалӣ, чунки тавассути дороҳои гарманалӣ бениҳоят метавонад фоида кунад барои бачадони хурд. бачадонро метавонад андозаҳояшро муқаррар кунад, эндометрийро метавонад ки ҳолаташро беҳтар кунад. инчунин ҳангоме ки зан поликистози тухмдонҳо дорад, чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, ҳангоми поликистоз мешавад ҳолатҳое ки гормонҳои мардона баланд бошад ва барои паст кардани гормонҳои мардона дар занҳо метавонанд ки дороҳои гарманалӣ тавсия диҳанд. фақат барои паст кардани гормонҳои мардона худи поликистозро бошад, дороҳои гарманалӣ табобат намекунанд. дар комментарияҳо чунин саволе буд ки оё ҳангоми поликистози тухмдонҳо доштан ва истифодаи дороҳои гарманалӣ метавонад ки поликистози тухмдонҳоро табобат кунад? ҷавоб чунин аст: не. ягон хел дороҳои гарманалӣ, хусусан дороҳои рақамакӣ, поликистози тухмдонҳоро табобат намекунад.
оиди худи поликистози тухмдонҳо дар канали мо аллакай навор аст. Ман ссилкашро дар зери навор мегузорам. Метавонед ки дар бораи поликистози тухмдонҳо умуман барои суст кор кардани тухмдонҳо маълумоти пурра бигиред. Доруҳои гормоналӣ бениҳоят зиёд ҳастанд. Ба фикрам ҳамаи онҳоро дар ин ҷо номбар кардан шарт нест, чунки мақсади асосии онҳо ин противозачаточный эффект, яъне намегузоранд ки зан ҳомиладор шавад ва дар баъзе ҳолатҳо лечебный эффект, яъне хусусияти табобатӣ доштан. Кадом доруҳо ба доруҳои гормоналӣ рақамакӣ дохил мешаванд? Якчандтоашро номбар мекунам. Навинет, линдинет, ригулон, ярина, джес, джес плюс, клайра, медиана, силуэт, дианесиу 5 ва дигару дигарҳо. Акнун мегузорем ба ҳолати баъде ки баъд аз истифодаи доруҳои гормоналӣ дар зан пайдо мешавад, яъне побочные эффекти баъд аз доруҳои гормоналӣ. Бисёриҳо гумон мекунанд ки баъд аз истифодаи доруҳои гормоналӣ зан фарбеҳ мешавад. Дар асл бошад нист чунин аст, бале аз истифодаи доруҳои гормоналӣ зан метавонад ки каме вазн гирад. вале буданд солҳои пеш доруҳое ки дар таркибашон бениҳоят гормонҳо зиёд доштанд, онҳо метавонистанд ки аз ҳад зиёд вазни зиёдатӣ барои зан бидиҳанд, яъне аз ҳад зиёд фарбеҳ кунанд занҳоро. солҳои охир бошад доруҳои ҳозиразамоне вуҷуд доранд ки дар таркибашон бениҳоят миқдори кам гормонҳо доранд ва дар бисёр ҳолатҳо метавонанд занро фарбеҳ накунанд ё ин ки ба миқдори кам метавонанд ки фарбеҳ кунанд. вале агар шумо ҳангоми истифодаи доруҳои гормоналӣ тарзи хӯрокхӯрии худро назорат кунед, истифодаи хӯрокҳои хамирӣ, равғаниро камтар кунед, метавонад ки умуман фарбеҳ нашавед. ҳангоме ки зан васеъшавии рагҳо доранд, яъне варикозное расширение вен аллакай 3-4 дараҷа доранд, дар он занҳо тавсия дода намешавад истифодаи доруҳои гормоналӣ, чунки метавонад ки дар ҳамон рагҳои васеъ пайдоиши лахтаҳо, яъне тромбро зиёд кунад ва ҳолати занро бадтар кунад. дар баъзе ҳолатҳо истифодаи доруҳои гормоналӣ инчунин метавонанд ки выделение, яъне выделени хунмонандро дар занҳо зиёд кунанд, дарди синаҳоро метавонанд зиёд кунанд, дарди сар пайдо шавад дар занҳо, ҳиссиёти гарму хунукӣ ва ҳолати шабҳонии занро метавонанд ки пасттар кунад. аз ҳамин сабаб вақте шумо тасмим мегиред ки доруҳои гормоналӣ истифода мебаред, ақаллан пеш аз истифода бурданаш бояд ки таҳлили умумии хун супоред. табиби назоратии шумо бояд ки шуморо як бор аз пешӣ бинад, муоина кунад. ва инчунин занҳое ки доруҳои гормоналиро як моҳ истифода мебаранду ва гумон мекунанд ки баъд аз як моҳи истифода бурдан метавонанд ки ҳомиладор шаванд, ин фикр нодуруст аст. дӯстони азиз, умедворам ки ба шумо тавонистам фаҳмонда мақсади истифода бурдани доруҳои гормоналӣ, дар кадом ҳолатҳо истифода мебаранд ва дар кадом ҳолатҳо онро истифода намебаранд. агар навор ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.